Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарои аҳли ислом, Аллоҳ ҳифзтон кунад. Каналда подписаться кардаги набошед, подписаться ка, обуна ша. Иншоллоҳ видеои беҳтарина пеш интизор ша. Хоб, мерем. Ин ҳамин сурате ки намеҷа бачае ки истодига жилетка дар танаш. Хоб, мешносенша кие? Намешносенша. Ҳоли як ду чикадагиро ма барои шумо мерасонам. Камолов Равуҷон Талбакович. Хоб, соли 17/09 1997. Я сол айма калом будаи. Нигоҳ када, Аллоҳ ҷазотия. Хонобод чико кадагида мисол. Салом алейкум, акай Рамазон, бори дигар салом. Короче, ами бачаем, на удаа файгол дадиш, қатимо кор кадагай. Ами залатой крони худча суни ҳама, короче 5-6 нафар бачаро як ҳафта сум шамара меграву. Короче, залатой крони худча маҳкам мекунав, баъд мардум фикр мекунад ки баъд я ҳафта 2 ҳафта имтари сум табрат крон метум, залатой крони кор маҳкам мешад, ҳама ҳар кори дигари мерава. Хай сума наметагад. Фикади. Барои ҳамин ай мобайн се мо мегзарад ки ман номри ҳамаро чор никадагай, телефон намегирад, дар куҷо кор кардеса, вообще маълум нест. Ҳам питерда буд мақсад. Ай ҳами бачаҳо короче 190,000 мешава сумуш ҳам гирифтагай, мақсад намета худча ягон номри ҳеҷ кара намегира. Инҷа роз истодо дануш короче мевае патентош ҳамаш алани рӯ кардаган кадом. Тест куда гаште сазам ҷуда. Хоб, бародар модина муроҷиат кард барои ма, гуфтан ки ака илтимос ҳамин бародар мисол қарздор буд, аймос 30-40 гирифтак, мисол залатои коронаша маҳкам кард, залатои коронаш 170,000, 180,000, 190 гуфтак, чанд гуфт хулоса 180,000 гирифта, 170,000 пулои бачаҳоро маҳкам кард, гуфта пултона метам гирехта гум шуда бирафта, кишта телефонара гумай гурай неста, ягом ҷода нест. Намеёванша ба микроскоп кофтестанша наёфтестианша мисол. Фаҳмидӣ? Барои ҳамин бародар хоҳиш кард ки ака ҳамира видео ки мисол яке бироя дар Питер буда мисол пеш ана буброя алоқада бигира ҳамин кори моро ҳал кина. Ба ҳамин хотир бародари азиз ин инҷа ҷисол чизот ҳаста, нигоҳ ки ҷои хов просто бепул ин ҳаминҷа нигоҳ ки хатире барои ҳамаи ҳамиҷо кор кардистем. 10,000 аванс гузаште штаги да карта тамом. 10 та парта озиражда ку мардум чӣ ба дурӯғ меги? Ай худо наметарси? И бачаи ки хачи гап задаида инҷа десен. Не бародар, чӣ дурӯғ гуфтам? Отат медонам мардума фреб мекунӣ, сумми ҳаром хӯрдаисти шоилата. Хулоса ин бародар хачи инҷа гап задаи нами приписка чанд се та припискаша мемонам, ина бухтон бинен. Равуҷон, Равуф ном дошти? Хака чӣ да кора мисол ҳамин кор? Бачаҳо ёрдамат кардан, сума додан, дастгирит кардан мисол, да як пастяк бидӣ, даста гирифтан чӣ кардан? Мисол нагирез телефонота накиш, нагирез гум наша, нарав, мақсад бубуро мисол қачон алоқа ки мугӯ ака илтимос хай метеми хуй хаям 10,000 аванс додам, 10,000 5,000 шира партод, 5,000 шихид замон беста. Чӣ да кор мисол мегирези гуму гур меша мегирези мерай. Баъд мардум мековата инам хи, баъд мебуроям баъд ина видео мешава, баъд аборат, баъд мебина ягон наздикат ё падарат ё модарат ё оилат ё ки ягон каси дига, баъд мега фарзандам охи чӣ гапай баъд. Дар Россия охи чия моя Исуса буҷумаш иншааллоҳ мегири метиша. Баги тест ку алоқа буро хонобод Питер дабдай бачаҳои Питер ку роиш кунед, сообщества кунед, поделиться кунед, кому мешноса роишон кунад бинан, яке хай меёванша. Барои ҳамин Аллоҳ ҳифзтон кунад бародари азиз. Мо видеои мо ҳамин қабат ҳамин робитаи видео кунем бирасонем ки мисол ҳам фреб кадаги як ягон ҷо диденша, бишносенша, бидоненша, дар ягон ҷо дидагиш бошен, мо да хабар диҳем, бачаҳоро мегем меравам пешаш. Тамом. Тамом ба салом. Бай бай. Салому алейкум.